ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рахш Теҷи. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 17та мошинои майда ва мошинҳои калон ва боркаш омода кардагем. Видеои моро то охираш тамошо кард ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо даркор аст. Мо кӯшиш мекунем ки мошинҳои гуфтагии шуморо дар видеои оянда пешкаши шумо мекунем. Агар имконият бошад видеои моро поделиса кунед ба имо ва бар дигар сайтҳоятон. Курси имзо бародарон 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. Ва бошад навори имзоро сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс бародаро элегансай соли бароиш 1994 судисураш бензин газай гази вилачордора авио моториш 1.8 литрай коробка передачаш механикай 4 та электропакет дора 6 моҳа ҳуҷҷат мотор коробка 100%. Мошина состоянияш беҳтаринай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 12000 сомон бо курси имзо гирем агар 27000 рубл мешавад. кадоми мошини хари аниқай гуфтага мошин бо арзон мешавад. Мегзарем ба дигин мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi бародаро соли бароиш 1996 судишвориш бензин газай авио моториш 1.6 литрай коробка передачаш механикай ҳолати мошин беҳтаринай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 18000 сомон бо курси имзо гирем 116000 рубл мешавад. кадоми мошин хари аниқай гуфтага биёд мошина бина бо арзон мешавад. кадом маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад бародаро занг занед ё маълумотро худтон гиред, мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Hyundai Starex бародаро соли бароиш 12000 май судишвориш дизелай авио моториш 2.5 литрай коробка передачаш механикай ҳолати мошин беҳтаринай, ҳуҷҷатош буд шудагиай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 19000 сомон бо курси имзо гирем 123000 рубл мешавад. мошин муомила дора гуфтага бо арзон мешавад. алишам мешавад ба ягон мошини майда. кадоми мошини майда алиши доред марҳамат вариантро пешниҳод кунед бародаро. рақамаш дар экрани шумо марҳамат. мегзарем бар чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Tico дӯстон соли бароиш 1997 судишвориш бензини холияй авио моториш 0.9 литрай коробка передачаш механикай ҳолати Tico беҳтаринай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 16000 сомон бо курси имзо гирем 103000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунад. кадом метавонем Tico-ро харидане ё ки маълумот мехоҳем занг занед дигар маълумотро худтон гирем бародаро. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz бародаро соли бароиш 12001 судишвориш бензин газай авио моториш 0.8 литрай коробка передачаш механика ҳолати мошин беҳтаринай, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 18100 сомонай бо курси имзо гирем агар 117000 рубл мешавад. кадоми мошин харай гуфтага бо арзон мешавад. рақамош дар экрани шумо бародаро занг занед дигар маълумотро худтон гирем. кадомитон агар дар канали мо меҳмон бошен, канали мо маъқул бошад обуна шавен ва якта лайк гузоред ва давомӣ тамошо кунед навори моро. мегзарем ба эълони навбатӣ шашум камази фурӯшаи бародаро самосвал соли бароиш 2006 ҳолати камаз беҳтаринай, қарор дорад камаз дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 150000 сомон бо курси имзо гирем 974000 рубл мешавад. кадоми камазхара бо арзон мекунем гуфтага алишам мешавад ва ягон Toyota Camry кати ё ки ба Mercedes сечка болоиш бо сум пешниҳод мекунем. кадомитон ам хеле вариант дорем, марҳамат занг занед дигар маълумотро худтон гиред. рақамош дар экрани шумо бародаро. ҳафтум камази фурӯшӣ бояд дигар бародаро гурзавои камази фурӯшиай дар комментария хоҳиш кардам. соли бароиш 1986 камаз ҳолаташ беҳтаринай, қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархаш 95000 сомон бо курси имзо гирем 616000 рублай. кадоми ҳамин камаз дошт ё ки ҳай кардага худош медонад чӣ хел чиёша характеристикаша. рақамош дар экрани шумо бародаро худтон занг занед дигар маълумотро худтон гирен. мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс бародаро соли бароиш 1998 судишвориш бензин газай авио мотори 1.8 литрай коробка передачаш механикай
ҳолати сечка беҳтарин аст. Састияниш 10 моҳа тонировка дорад. Хадавои 100%. қарор дорад аз шаҳри Душанбе. Нархаш 60,000 сомон бо курси имрӯза гирем 389,000 рубл мешавад. ай мумкин бо арзон кунад. кадом тара мошина харидарен занг занед дигар маълумотро хатон гирем. мегзарем ба наҳам мошини фурӯшӣ. ваз 2115 бародор соли балия шуд 2004. сӯзишвориш бензин газай объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтаринай. қарор дорад аз шаҳри хуҷанд. нархаш 17000 сомон бо курси имрӯза гирем 110,000 рубл мешавад. ваз 21 алишам мешавад. арзонам мешавад гуфтаги соҳибуш. марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумои бародор занг занед дигар маълумотро хатон гирем. мудалши навогона давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi бародор соли балия 1996. сӯзишвориш бензин газай объем мотори 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарина. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. 4 балони нав дорад. балонҳои 15 ай асраҷӣ задагиай. тормузош ҳамаш ай опелай. губкават кардаги ягон камбуд надорад. мошини ҳамаҷо 100%. бисёрш ай опел задагиай чизоша. пӯшидаги задаги надорад 100%. қарор дорад аз шаҳри Душанбе. нархаш 18000 сомон бо курси имрӯза гирем 116000 рубл мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумои бародор занг занед дигар маълумотро хатон гирем. мегзарем ба 11ҳам мошини фурӯшӣ. ваз 2110 бародор соли балия шуд 2003. сӯзишвориш бензин газай гази евро 4 дорад. объем мотораш 1.7 литрай. коробка передачаш механика. ҳолати мошин беҳтаринай. 4 балони нав дорад. хадавои нав кардагиай. самвуфер дорад. қарор дорад аз шаҳри Душанбе. нархаш 23000 сомон бо курси имрӯза гирем 149000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтагиай. рақамош дар рӯи экрани шумои бародор кадомтон мошин харен занг занед дигар маълумотро хатон гирем. мегзарем ба 12ҳам мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародор караван соли балия 1998. сӯзишвориш бензин газай объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механика. састияни караван беҳтаринай. караван як даст гаштагиай. пӯшидаги задаги надорад. электропакет кондитсионер дорад. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархаш 35000 сомон бо курси имрӯза гирем 227000 рубл мешавад. нархи охирон шай гуфтагиай соҳиби мошин дигар арзон намешавад. рақамош дар рӯи экрани шумои бародор занг занед дигар маълумотро хатон гирем. мегзарем ба 13ҳам мошини фурӯшӣ. Opel Astra J бародоро караванаш соли балия 1999. сӯзишвориш бензин газай объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтаринай. тонировкаш будшидагиай. қарор дорад дар ноҳияи турсузода. нархаш 45000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 292000 рубл мешавад. кадоми мошинхари айниқай гуфтагиай бо арзон мекунем. рақамош дар рӯи экрани шумои бародор занг занед дигар маълумотро хатон гирем. мегзарем ба 14ҳам мошини фурӯшӣ. ваз 21099 бародор соли балия шуд 2004. сӯзишвориш бензин газай объем мотори 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. ҳолати мошин созай. қарор дорад аз шаҳри Душанбе. нархаш 22000 сомон бо курси имрӯза гирем 140000 рубл мешавад. бо арзон мешавад. мошини задаги пӯшидаги надорад. 10 моҳ тонировка 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. рақамош дар рӯи экрани шумои бародор занг занед дигар маълумотро хатон гирем. мегзарем ба 15ҳам мошини фурӯшӣ. бояд таъдига бародор ваз 21099 бисёр бародор хоҳиш карданд. соли балия 1998. сӯзишвориш бензин газай объем мотораш 1.7 литрай. коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарина. мошин срочно фурӯхта мешавад. мошина коробка ва мотораш ай асраҷи турбодизел задагиай. расходаш дар 100 км 5 литр гуфтагиай. 10 моҳа тонировка дорад. 4 балони нав дорад. полни мошин кардагиай. ягон камбуди надорад. нархаш 20000 сомон бо курси имрӯза гирем 129000 рубл мешавад. кадомитон агар харидро бошед рақамош дар рӯи экрани шумои бародор занг занед. мегзарем ба 16ҳам мошини фурӯшӣ. ваз 2106 бародор соли балия шуд 2000.
сӯзишвориш бензини холияй объем мотораш 1.5 литрай коробка передачаш механикай ҳолати мошин беҳтаринай қарор дар ноҳияи Исфара нархи ишам 20,000 сомонаи бародар бо курси имзо гирем 129,000 рубл мешава. кадоми мошин хари ани хоҳагтага бо арзон алиш мешава. фақат хоҳиш кардага ки рӯзона занг занед шавона не. марҳамат бародаро кадомитон харидага рақамош дар экрани шумо занг занед дигар маълумотиша худтон гиред мо навбуна давом медиҳем. мегзарем ба 17-ум мошини фурӯшӣ. ваз приора бародаро соли барояшо 2011 сӯзишвориш бензини холияй объем моториш 1.6 литрай коробка передачаш механикай ҳолати мошин беҳтаринай 10 моҳа ҳуҷҷат дора то моҳи январа тангировка дора. қарор дар шаҳри душанбе нархаш 30,000 сомона бо курси имзо гирем 194,000 рубл мешава. бо арзон мешава гуфтагай фақат дар 25,000 боло гап занем гуфтагай ба телефон савдо намешава. кадомитон харидорем биёед мошина айпеш бинем гуфтагай рақамош дар рӯи экрани шумо ягон маълумотш фаҳмода бошад занг занед маълумотиша худтон гиред бародаро. дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеоҳои оянда мемонем. то видеои оянда.